Ассалому алейкум духтарако, хуш омадем ба канали мо. Имрӯз духтаро камтарак инами дар бораи қандакҳо. Инамиҷа қандак дорад, ду намуд, мятни лединци и персиками инҷа астаи конфета ментол. Даҳанатона мисол ранги чӣ мегӯям? Мятни гума мешавад. Инами хеле духтаро. Агар кати даҳанатона мисол ами бӯи хушрӯ кардани боша, метавонед ҳаминҳоро мисол дар даҳантон партоед. Типа даҳантона мисол буша нағз мекунад. Баъд одамое ки мисол барои гулӯшон, баъд мисол одамое ки бронхи доранд, барои ана ҳамуно бениҳоят хубай. Лединсиҳо намин мисол қандакҳо даҳана ях бойнак мекунанд. Барои гулӯ, барои бронхи бениҳоят чизи хубай духтаро. Ҳам мисол қанд мехӯранд, ҳам мисол худшонам мисол личени мекунанд, гӯи ман мешавад. Ана инам бо барои кӯдакҳо гирифтам. Ман хостам ки ай персиковаш гирам духтаро. Ҷа персиковый надоштай. Ана ай иш гирифтам. Хостам ай ҳардаш гирам ки набудай. Ина иш гирифтам духтаро. Хай кани мебинем чӣ дорад дар дарунаш худамда интересная бовар кунед духтаро агар ки мебинем рангаш чӣ қадр хушрӯай. Сера дурангай қандакҳо. Амиқа. Ина барои кӯдакҳо ҳам мехӯранд, ҳам мисол гулёшонда фоида дорад. Барои амиқа метавонем ки мисол ба ҷои дигар қандҳоро харидан, нам хеле қандакҳоро бихарем. Мисол хубай қадарам қимате нестай ки мегӯям ки қимат бошад. И мисол заодно полезна гум. Ако ҳам хелеай. Барои и наёфтам дар китобча надошта и живачкиай духтаро. Кишоем бинем чӣ гап инҷаш мекишом. Чӣ қадр сахтай. Шам ба фикрам мятни бояд боша. На духтарако живачки. Метавонем мисол истифода барем. 100 грамм будай. Донаш намедонам чанд дона бошад. Неки 100 грамм ай духтаро. Касе мехоҳад истифода мебарад. Барои ин ки и вай надорад, сахар надорад, яъне шакар надорад. И вай хубтарай. Барои магазин ёба дидан ин бениҳоят хубай. Хай каседа дар кор бошад метавонед нависен.